даъватшаванда ҷавоб намедиҳад. шумо метавонед баъди сигнал паёми худро боқӣ гузоред. ҷавобномата рафтайма байни ғама дард мондакам ӯ рафтайма бадик беҳтарин репои ошиқӣ танҳо дар канали Валик TG. Best Rap Stars Records. рафти ту айма ба ғам болои дардам рафти ту айма нагӯ ки ману мардам рафти ту айма кандита ними ҷона рафти ту айма дига кас гирифтак ҷома рафти ту айма шаво ба гирья бедор шай рафти ту айма ранги мои ҷон безор шай рафти ту айма фикри оянда накади рафти ту айма ирӯз мебинам дарманди рафти рафти рафтанот ай дилам паги ғамота ту чӣ дори ҳароми ҳуши ҳама далавотай ту девона кадай ба нозиби қадар мардума кӯлу ба кӯлу гаштанат пиёнай думи гардума май ду нигоҳ дорам ту ра тамошин бор мекунам биё бас ки ҳароми та ба хиба хорид мекунам ягапай қалчиқу очаед ки шода гаштанай қати ягапай ҳаромишта фикри дода гаштанай обурута ай клубу дискотека намиёви дихта ура мега намозхонаи хона намеброӣ ба ҷои худо гуфтана дод зада хандат бландай бад яхе ҳаромуш мега ки бача винаватай мада миёрам ба худо ҳар рӯз хабари корота пиёнум хонад рафтестам шавай таги боронда махонестам хов намерай тирезата ба санг задам ай тиреза калакаш ҷавоб теай чӣ кам будам калакаш ҷавоб теай чӣ кам будам рафти ту айма ба ғам болои дардам рафти ту айма нагӯ ки ману мардам рафти ту айма кандита ними ҷона рафти ту айма дига кас гирифтак ҷома рафти ту айма шаво ба гирья бедор шай рафти ту айма ранги мои ҷон безор шай рафти ту айма фикри оянда накади рафти ту айма ирӯз мебинам дарманди рафтанам бефоида будай бесам таги тирезаш да дили ма тиреза дил ма кадреза резаш майли мерам ту бастаки кайфу маишата гулзор карда наметони ту ҳаёти фоҳишата ту лидер мефаҳми вақте ҳаётат месӯзад то миёй ки ҷасади ма дастери худ мепуса маҷнуни сода будам ма иққа вақт лайли мегуфтум мекофтум лайли ҷона ай ба ғало меёфтум лайли ҷона ай ба ғало меёфтум дардои ту дили мара хурда хурда нест мекуна ба мурдан қариб шидам и дили ма ҳис мекуна интихобум ғаму дардай главни ай ту дур бошум агар ишқа мебоша эх худо кош кур бошум то набинам и дунёра дилам хунук шидай ҳама ё ки ҷони мара биги тар кунам дунёи ғама ранги ма чанд ошиқе и орзура мекуна пасанда фикри арӯсай арӯс фикри су мекуна беҳтарин репои ошиқӣ дар канали Валик TG. Дӯстам лайкро зер кун ва подписатсия карданро аз ёд мабарор.